бачаҳои азиз созед инҷа як ҷипи фурӯшӣ аст срочна бародаро аз акаи рамазона ман нишон медиҳем яъне дирисарш соҳиб шуд чихел қатиш масъалаи мошин нарх навош гап хабарш састаяниш ҳамашагам бизанӣ аз ин мошин бестед. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Бародари азиз, ҳай мошина мо савдо намондем ба хотире ки камтар маблағ дар кор барои развитиямон. Мошин литсензия дора, мошин қоидави акустикаи барои акустикаи нав задагем 120,000 буда. Полни шумализоляция дора, светодиодни чиз задагем дурунош ҳамаш қоидави бародаро. Мошин дасти худ модай такси намегардад. Мошина мо фақат барои чӣ истифода мебарем? Барои кору хона. 1 сол зиёда мошин фақат кор мера, хона меояд, дар рӯз 10-15 километр мегардад. Обогрев сидельник, кожный салон. Документов. Пробегаш камтарак гӯем калонтара не ки мошин чанде пробегаш? Саяниш зури бадай. Чанде пробегаш 180,000 ждагай барои чи 2022 ай. Ин мошина мо гирифтем в принципе такси гаштаги нестем. Чиста семейный вариант ждагай, ҳама чизаш кандагай. Полни мошини домашняй, калонкои қимат задагем, полни акустикаи дурунош али шидагай. Мошини худмона якта владелица якам. Якта владелица. Чанд сомаи нарх навош бад? Нарша 1,5 миллион. 1,5 миллион нарх гуфтаисуд ё? Наличиё? Бо чақчақ мекуне ё? Бо арзон мешавад чақчақ мекуне? Одами важни харидоро марамат метоне биёи айпеш суҳбат мекунем. Бале. Иншааллоҳ ягон скидка мешавад. Мошин ягон ДТП надора, краскаи радно, якта владелица. Краскаш сафед ё? Саб сафед. Бале. Саломат боше бародаро. Мошин дар кадом метро ай? Метро улица Дмитриевский. Улица Дмитриевский. Хуб бародари азиз, мошин дар пеши мо акаи Рамазон ай. Занг бизанӣ, харидорӣ кунӣ. Алло баракат, ча видеоро паҳн кунӣ. Ҷип суворо ба пеш.